салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи тағйироти иловаҳо ва дар қонунҳои федератсияи русия дар соли 2024. шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. саволҳо бошад дар поёни комментария нависед. видеоро ба дигарон падилитса кунед. як садақаи ҷория мешавад. ва инро гуфтаниам ки аз 7 январи 2024 сол укази президенти русия баромад ки нафароне ки бо патент кор мекунанд ҳатман аз ҷойи кор аз роҳбарияти ҷойи кор трудовой договор гиранд, бурда дар ФМС ҷойи зист ҷойи регистратсия уведомление супоранд. агар насупоранд патентони онҳо яъне аннулировать мешаванд, бекор карда мешаванд. вақте патент бекор шуд, аннулировать шуд, баъд проблема бисёр калон мешавад. ғайр ин гуфтаниам ки дар бораи гражданства зиёд инсонҳо савол медиҳед ва фақат ҳаминро гуфтаниам ки дар соли 2024 имконият шуд ки масалан программа переселени қабул карда мешавад ба муҳлати аз 1 моҳ то 3 моҳ. нафароне ки программа переселени қатъи имконияти гирифтани гражданства доранд. ғайри ин шаҳрвандони давлатҳои исломӣ Афғонистон, Сурия, Ироқ имконият доранд дар соли 2024 агар дар давраҳои РСФСР таваллуд шуда бошанд ё ҳуҷҷат дошта бошанд, падар ё модари онҳо ё ҳамсари онҳо ё масалан фарзанди онҳо имконият доранд дар Федератсияи Русия омада шаҳрванди Русия шаванд ва бо контракти ҳарбӣ, яъне имконият ҳаст ки муддати 1 моҳ шаҳрванди Русия шаванд, падару модари онҳо ё ҳамсар ва фарзандони онҳо, яъне договори ҳарбӣ. ғайр ин гурезаҳо, нафароне ки аз дигар давлатҳо гурехта ба Русия омаданд, онҳо низ гирифтани шаҳрвандиро имконият доранд дар соли 2024. ҳамаи ин тағйирот иловаҳо дар қонун, яъне соли 2024 илова шудааст. тағйирот аст, илова ҳаст, барои ҳамин укази роҳбарияти давлат аст. ғайр ин гуфтаниам ки нафароне ки маъюб ҳастанд дар Федератсияи Русия, ховай кӯдак, ховай калонсол маъюб ҳастанд, пенсияи маъюбӣ мегиранд. маъюби гурӯҳи 1, 2, 3 ҳастанд. онҳо аз 1 феврал пенсияи онҳо зиёд мешавад ва оиди пенсия, оиди масалан пособия, оиди маткапитал саволҳо мешавад. хоҳиш мекунам видеои пештара бинед, пурра гуфтаам ва аз он видеоҳо истифода баред. ғайри ин масалан нафароне ки дар бораи қонунҳои имсолаи Тоҷикистон савол медиҳанд, ростӣ дар Тоҷикистон 28 декабри 2023 сол ҷаласаи ҳукуматӣ шуд. дар ютуб даромада ман камеашро нишон медиҳам, ҳамон видеоашро, то ки шумо ҳамон видеоро дида дар ютуб ёфта тамошо кунед. ҳамон ҷаласаи ҳукуматӣ дар Тоҷикистонро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. яъне чӣ навигариҳо дар Тоҷикистон шудааст дар соли 2023 ва дар соли 2024 аз тарафи роҳбарияти давлат чӣ таъкид шуд ба вазорату идораҳо, чӣ навигариҳо мешавад, масалан ҳамуна чӣ беҳбудиҳо мешавад. ҳамуна метавонед ки ҳамон баромади роҳбарияти давлат, президенти кишвари Тоҷикистонро аз аввал то охир, яъне ки бо диққат гӯш кунед, ҳамаашро мефаҳмед ва айни ҳол масалан ҳамон баромадро гӯш кунед. баъдан мумкин ки рӯз то рӯз ягон дар ин соли 2024 агар ягон қонунҳои нав ё тағйироти иловаҳо дар қонунҳо дар Тоҷикистон ки шавад, ҳатман мо яъне ки эълон мекунем, дар видеоҳои худ пешниҳод мекунем. шумо метавонед ки гӯш кунед ва истифода баред, чунки аксарияти шаҳрвандони мо душаҳрвандӣ доранд, ҳам Тоҷикистон, ҳам Русия. аксариятшон мефаҳманд ки масалан навигариҳои Тоҷикистонро низ бидонанд, чунки наздикони онҳо дар Тоҷикистон зиндагонӣ доранд. ғайр ин бояд бидонед ки Русия фақат ба давлати Тоҷикистон шартномаи душаҳрвандӣ, двойное гражданство дорад ва яъне ки шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам дар Русия, ҳам дар Тоҷикистон имконият доранд зиндагонӣ кунанд, кор кунанд, фаъолият кунанд. барои ҳамин душаҳрвандӣ, двойное гражданство байни ду давлат ҳаст. хуб мешуд ки нафароне ки двойное гражданство доред, баъзеҳо аз ин бехабар ҳастанд. вақте ки шаҳрвандӣ гирифтед дар ҳамин Русия, душаҳрвандӣ доред, двойное гражданство доред, двойное гражданство доред, қабул кардед, присяга гирифтед, паспорти сурха гирифтед, аммо намедонед ки уведомление супоридан лозим. ҳатман дар Федератсияи Русия уведомление бояд супоред. дар анаму ФМСе ки шумо паспорти Русияро гирифтед,
дар қайд мондед, регистратсия кардед, ҳамаи ҳуҷҷатотонро гирифтед, як рӯз рафта ҳамунҷа уведомление супоред. гӯед ки ман уведомление месупорам ки ман двойной гражданство дорам, ҳам Русия, ҳам Тоҷикистон. вақте уведомление ки супоридед, ҳамун бланка метиҳам пур карда месупоред, ними бланкаро масалан ба шумо бояд диҳанд, имзо монда, печат монда ба шумо медиҳанд. ҳамун бланка гум нашавад, байни ҳуҷҷатҳо то оне ҳастед бояд бошад. ана инро аксарияти инсонҳо намедонанд. ман ба шумо ёдрас мекунам, нафароне ки нав шаҳрванди Русия мешавед, паспорти Русия мегиред, дар қайди Русия мемонед, баъдан ҳамаи ҳуҷҷатҳоро ки гирифтед, снилс, иненен чизе ки ҳамаро гирифтед, дар қайд, дар регистратсия мондед, боз кӯшиш кунед вақт пайдо кунед рафта дар ФМС уведомление супоред. уведомление оиди гӯяд ки мо душаҳрвандӣ дорем, двойной гражданство дорем, оиди ана ҳамин мо бояд ки уведомление супорем, огаҳинома огаҳ мекунед ки шумо двойной гражданство доред. инро ҳатман ин лозим аст, ин шартан аст, ин ҷарима ҳам дорад. барои ҳамин бояд бидонед, ба дигарон расонед. ҳамин видеоҳои манро мебинед, падилитса кунед, лайк гузоред, то ки дар саҳифаи ютуб зиёд шавад ва зиёд инсонҳо аз ин баҳра баранд, то ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд. ғайри ин, нафароне ки савол медиҳед, пеш аз савол додан ҳатман ба канали ман дар омадан ҳами аз поёни сурати ман калимаи видеоро пахш кунед. фақат видеоҳои ман мебароянд. ҳамун кадом видеое ки ба шумо лозим аст, ҳамонро дида тамошо карда истифода баред. дар амони Аллоҳ бошед. саволҳо бошад нависед дар поёни комментария. вақт шавад ман ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. дар амони худованд бошед. худо ҳофиз. чунин фазо муайё кунем ки ҳар як фарди ҷомеаи мо худаша самореализатсия кунад. чӣ ҳунаре дорад, чӣ касбу донишу малакаву вае дорад, кунад. бекор нагардад, на дар кӯча, на дар бозор, на дар дигар ҷо. ҳунар дошта боша вай мекунад. ина ман барои он поёнтар месам, ина барои он гуфта истодам ки ман шароити шахсам, шароиту зиндагии муҳоҷирои меҳнатии тоҷиро дар хориҷи кишвар нағз медонам. барои мои шумо айб нест. на ин ки мардҳо, занҳои тоҷик, бонувони тоҷик дар муҳоҷират ҳастанд ҳазоро ҳазор. мо нангуноҳ дорем. ман дигар шудам мушкилори садҳо нафар аз ҳисоби муҳоҷирот, садҳо зиёдтар асол мо ҷасад биёрем аз дигар ҷо. онҳое ки барои пайдо кардани ризқи рӯзӣ барои фарзандош, чунки мо роҳбаро аз боло то поён фақат фикри мебахшед нафси бади худро дорем. қобили зикр аст ки таи солҳои охир дар баробари андешидани тадбирҳои зарурӣ доир ба ҳалли масъалаҳои соҳаи фарҳанг, ҷиҳати муаррифии фарҳанги бостонии халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ як қатор иқдомоти назаррас амалӣ гардиданд.